Ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯзанги навори мо боз як дига формат қатим мебироем. Мағозаи ба номи Мероҷ, яъне ки аграри мебошад дӯстони азиз. Ҳозир пурратар маълумот мегирем. Деҳқоном кадом шикоят қатӣ омадисте, чӣ шидесте, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. Дар ин ҷо тухм мегем барои шира, барои тортанагу, хулас барои аграрӣ чизе лозим аст барои шумо, ҳамаш аст. Манзили мо ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, яъне ки Калхозобод мешавад дӯстони азиз. Назди вокзал, лаби дарё мешавад дӯстони азиз. Дӯстони азиз, барои шумо бо пурратар манзилиро мефаҳмонем. Маркази ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, Калхозобод, Кургавой аст дӯстони азиз. Ипара вокзал аст. Даромадгоҳи ҳамин бозор мешавад. Дар ҳамин ҷо даромадед, баъди 15-20 метр пас дасти чап мағозаи Мероҷ Акаи Дилшод савдо мекунад. Акаи Дилшод қатъи ҳозир пурратар маълумотро мегирем. Барои шумо чизе лозим бошад, ҳамаша худо хоҳад як-якта номбар карда нархоша гап мезанем. Барои шумо доро аст, тухм аст, барои аграрӣ чизе лозим аст, дастсафкашам ҳаст худо хоҳад. Видеоро бо диққат то охирша тамошо мекунем дӯстони азиз. Акаи Дилшод, ассалому алайкум. Салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Як обунаячамо қатъи як салом алайкум. Салом алайкум. Ба гуфтӣ ки ба аҳли деҳқоно. Деҳқоно? Хоб, Акаи Дилшод, ҳозир деҳқоно ба кадом муаммо қатъи мебиёд, кадом шикоят қатъи пеш шумо мебиёд? Муаммо акун основной ҳозир вақти боронгариё гузаштааст, фақат барои занкасал, барои палакҳои харбуза, основной тарбуз, яндалак. Баъди борон, баъди ҷола мақсад ки ҳамин камбудиё пайдо шудаган. Барои вай мо мақсад бартараф кардани вай фунгитсидои гуногун, яъне браво, тилт, квадрис, ҳамин дороҳоро мақсад пешниҳод мекунем. Сифати мақсад чӣ хел гӯям ба шумо фаҳмондан, ҳозир сифат ҳар намуд аз ҳар тараф ҳаст. Мақсад ин намуд сифати квадрис гуфтаги фунгисид аст барои тамоми намуди касалҳо, барои бартараф кардани занкасал, ҷел, барои ҳамин чӣ шуданаш, роҳафтода шудани ҳамин палак гӯем. Мақсад ки барои аз касал баровардан ин чиза истифода мебарем барои ҳамқа ки мақсад палак аз ҳамун стресси висастани бурад бо амали пешниҳа баровад. Мақсад барои витамини қувваташ гӯем. Мана витаминои мақсад боз аз фирмаи Сунгента, мақсад швейтсарски фирма шартнома кати ба сертификат, мақсад ки изобиом ба гарантиш, мақсад антистресс. Ин витамин мақсад ки чӣ хел гӯям, вақте ки мақсад як ҳаво гармухнук шуда аз стресси висастани баровардан ба коркард карда мешавад, 1 литраш барои 500 литр об, яъне 2 гектар ҷо мерасад. Ин чиза мақсад ки ҳар мақсад 10 рӯз ба як бор, 2 бор агар рӯи ҳам зада тонанд 1 гектар ҷоба бениҳоят фоидаи нағз нишон метиҳад. Инаш ин барои аз стресс баровардан ай мақсад. Инҷа ба камбудии мо барои хатогии деҳқони мо бисёртар аз чиз аз ҳамин дороҳо мақсад кадом аз сидқан кори соз мекунад номаълум аст, намефаҳмам. Аз ҳисоби ки мақсад хай фирмаҳо ҳам ҳастанд корои бисёр, мақсад ташкилотҳои бисёр шудагӣ, мақсад ҳар намуди доро мебиёд. Ҳамин чизҳои тоза мақсад нисбати ваё хеле фарқи калон дорад. Ба ҳамин хотир мақсад бисёри деҳқон як бор аппарат кард нафаҳмид, дуюм бор кард нафаҳмид, уже аз даст метиҳад ҳосила мақсад. Яъне ҳозир бо сезони тортанаку шира ҳаст. Масъалаи тортанак кати мақсад мо ҳамкорӣ мекунем ба ҳамин фирмаи Nexigol. Nexigol кати ҳамкорӣ мекунем мақсад бо ҳамин магазини Мероҷ кати Nexigol, мақсад ино ҳарчун як ширкатанд. Мақсад бо аз тарафи ҳамин швейтсарски дороҳошон коркард карда мешавад. Доруи Вертимектин, Вертимеки мақсад швейтсарски фирмаи мақсад Сунгента. Бореки сифати мақсад аъло кати мебиёд. Мақсад ина бо 1 литрошам ҳаст. Мақсад 1 литрошам ҳаст. Мана акун нисбати 1 литра 250 грамаш қиматтар меғалтад, инаш бо арзонтар меғалтад. Барое ки агар фарқияти ин аз ин мақсад дорои мақсад бо бесифатарак сифаташ мақсад дигаргунтарак ҳисоб гирем ака, ина мақсад ки 1 литраш 1 тонн об мешавад. 1 тонн об ба ҷои 4 литр ҳамин дороя мегирад. Мақсад сифати ин қимат намеғалтад. Нормаш просто камтарай, барои пулаш як луқ ба ози бисёртар менамуд, не ки ина арзон меғалтад нисбати ба инаш. Мақсад ки як донаи ҳамин 1 гектар ҷо мерасад. Вай 4 там нархоша гуфта метонем, мисол бисёр нархои ҳамин чиза ко то ҳамин рӯзоя 220 сомон буд. ҳозир мо ҳамин чиза мекунем 180 сомон. 180 сомон. 180 сомон бо нисбати ин ана бо барои деҳқоное ки аз номи канали
колхозобод колхозобуте мебиёд бо барои вай бо скидка мешад. скидка мешад худофат. Дастгирӣ мекунем бо мисол вай. ман деҳқон мисол ниҳолом Деҳқон чизе ниҳолаш шудаги ҳам мисол баро мо маълумот дар кор боша шумо ба занг маълумот занг мешада. берғаз аз илми мо ҳам шуд мақсад ақли мо ҳам намегирифтаги ҷош ҳам ҳаст. Мақсад нашуд бо ин ширкати мо 4 намуди агрономии калон доранд. 4 та агроном дар ҳар соҳаи боғ, фалак, мақсад пахтаба. ҳамаи ҳамин ба адил надили агроном дорем мо. агроном доред. бо мақсад чизое ки бо бар ақли мо ки туғри наомад мо нафаҳмидем. бо метавонем ки пеши ҳамун одам ба ё ки рақамошона метиҳем ҳам суҳбат мешан. ҳам суҳбат мешан бо агрономи калони мо бо тавсияи бо пурратар мегиранд мақсад. фаҳмо. Ака Дилшод ҳозир қариб кури тобистонам сар шуд. Баъд ин кадом ниҳолҳо сар шидан сар мекунанд барои кишт кардани дуюм. бале. ҳозир кишт кардан ма мақсад мешад помидоро. помидор. помидори навичок шунонай ҳозир кӯчак. як нишон дода метавонед? тухмба партоян мақсад акун ҳозир бисёртар сифатҳои нағз мо ба ҳамин помидори американский мақсад мана ҳозир. тамоми маҳсулоти американский ҳам. мақсад ин чиз тобовар аст гармиба. дуюм ҳосил ба барои вақти банка омадан ба мешад. баъд бодринги американский шаст аст. мана рекорд. рекорда. ино бо ба нархи дастрас карда метиҳем иншоалло ки нархоша ҳозир гуфта ино метавонед? ҳамин якум сорт ба дили пур. мақсад ки нархошон ҳозир 190 сомон додасем. 190 сомон. 250, 240 то 230 мефурӯхтанд. ҳозир 190 сомон додасем. фаҳмо. бо аз номи канал ки омад бо ки бо дастгирӣ ҳам мекунем. имрӯз мо 8 июн қарор дорем 2026 сол сон Бале. нархҳои имрӯза ҳам хеле аст. мумкин шумо ин навора як моҳ пас ёки 2 моҳ пас мебинед, занг мезанед, ҳамун рӯз ба нархҳо ҳам хеле истода бошад, бо ҳамун нарх метиҳад. мисол ёки баланд мешавад ёки арзон мешавад. ҳам хеле аст. бале бале давом метем. ана бо мақсад масъалаи шинондани ҳозӣ барои фоидаи хубтар ба даст овардан лаблабу яъне ки свекла пабло лаблабуи сурх мегӯем мо 50 000 донага мақсад мана. ана ин чиз барои ҳози шинондан бениҳоят нағз аст. барои фоидаҳош мақсад чӣ хел ҳам тонаи нағз метиҳад, ҳам ба даст шинонданаш бо беҳтар хушрӯтар мебиёяд, ҳам калониш. мақсад сифатош бо видеош бо маълумотош ҳаст ино. ин чизам мақсад ҳозир сезонаш. аз ҳамин тамоми минтақаҳои ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳама тараф ҳисоб бида ин дастрастар мешавад. моба магазини моба мақсад арзонтар мешавад. аз лубои минтақа нигоҳ карда сифаташ мақсад оригинал, дуюм сорташ намешавад моба якумин дараҷа. мақсад ина бо мо арзонтар карда метиҳем. баъд бо барои шинондани мақсад дуюм ҳосил бодринги смарт F1 дорем мана. мақсад акун бахшки ин тарафи мо ду тараф кушода пастяни чанг шуда месад ки боро мақсад инай сифатош ин сифати аллокати 1000 донага ҳаст. ин чиз то ҳамин рӯз 150 сомон фурӯхта мешуд. ҳозир ба скидкаи ҳамин мақсад фаррасӣ мақсад сезону ҳам ахиру ҳам мақсад деҳқоно бисёр зарал дидан ҳисоби обу ҳаво мақсад гармии хунукӣ омадагиё 110 сомон шуд. 110 сомон нархи ки офтоби нархи дастрас. иншоалло аз номи канал мо омад мумкин аз номи канал ки омад бо иншоалло скидка мешад. ака Дилшод мисол моро акун тамом минтақа тоҷикистон тамошо мекунанд. яке тоғри гирад дастафкаш чӣ хел мешад ака Дилшод? дастафка тамоми ҳамин шаҳр ноя мақсад дастафкаш ҳаст. аз ин дуруни район то такси бурда дастрас карда равон карданаш дакалаи мост. айваё гирифта мақсад вот пули такси ҷошо наметиҳанд мақсад. ҳамин ранги ҳар як минтақа чӣ хеле ки ҳамин ҳамкорӣ мебарад ҳам хел. мақсад аз худи клуб клиентҳо ҳастанд занг мезананд, мо инҷа пайғома мегирем мебарем ба такси равон мекунем ва одам инҷа такси мегирад пули таксиша метиҳад мегирад ҳам хел. ин уже мо якум сол инҷа мо 12 сол шуд то 14 сол шуд кор кардем. ина мухлисои ака Дилшод мақсад аграри бемоло барои шумо чизе навои витаминои нағз омадаги ака гумад витавакс мақсад витамакс плюс 7 бо маин вита чи импулс витамин инам аз фирмаи ҳамин гумат омадаги мақсад се намуди нав омад. витамино дастрас роли карбамид нитрамафос ҳамин чизоям бозӣ мекунад. инҷа ба мақсад бисёри намуди одамо роли фарқият ва намеранд. мақсад чизе ки пахта ба 6 кило дору бояд тиян 3 кило тияну ду бор агар аппарат меоян вақти аппарати барои вредитело мезананд барои ҳашарото мезананд ҳамон вақт ҳамин чизо агар дар 300 литро 1 литри пуш кунанд 50% ям дору обеспечит карда метавонанд. ҳамин соҳаи ҳамин кати мақсад оз 1 кило дору як хобча дору 400 сум бошад. ин мақсад 1 литр не 2 литр занан агар ай ба арзонтар мегардад. 2 литр ин шавад 120 сум пул мешавад. эффекти ин бо нақсад эффектиш мақсад ҳам айбар ҳам айреша нақсар мешавад. шикояти деҳқоно яъне барои ана боз ҳам барои пахта барои палак ҳисоби мақсад
бо вредитело ҳисоб гирифта, мақсад аз ҳисоби ҳашаротҳои зараровар Аҳа. барои шира, Аҳа. барои шира кор мефарманд. ин нурелдои 5 литра мақсад ҳозир инҷа ба надиам метоза накардем намудемда. аз ин мақсад ки нурелдои барои шира барои шира нурелдои мақсад фирмаи Сунгента бо ма ин нурелде мақсад ки тозаш сифати мақсад якум сорташ бо ҳаст инҷа дуюм сеюм доран ва ё сифаташ фарқ мекунад. Инаш тозаша мақсад. нархи ин чанд сомон ака? Ина литрша 180-170 мефурӯшанд дар тамом минтақа. Дар ҷои мо иншоалло ки то 50 сомон арзонтар мекунад иншоалло. То 120-30 ам хел кадам метием. Ба хотири ҳамин мақсад ки ози деҳқонои беҳад вақтошон қиинтар гузашт имсол ба хотири салқин омад ҳаво. Мақсад боронгарӣ шуд, вақтҳои 2-3 рӯз гарм буд, борон якбора борид, ин залали ҷиддӣ расон. ҳамун ҳисоб мақсад ҳолиам дар бисёри ҷоҳо шира ҳаст. Кор мекунад мақсад барои ҳамқа ин нурелде мешад зада. ана баъд бо мақсад ки моспилан кор мефарманд. ята моспилан як кило ҷате. ана ин моспиланои мақсад кор мефарманд. ин барои шира бо инам кор карда мешавад. Инаш акун мақсад ки бо сифати сабуктаракаш. Нархашам арзонтар. Ин як килош гӯем 80 сомон меғалтад барои дехон. 1 гектарга мерасад. Мерасад. Ин ним килоаш аст ози. Мақсад ки бо 100 грамма ҳам ҳаст, кам доштагиёш ба. Баъд дуюм масъалае ки мақсад барои ҳозир ҳамин дани момент ҳам ин кора ҳам вай кора буд кунем гуфта мақсад бисёр одам фикр мебарад. Мо дорем доруи мақсад вертимос. Ин супер вертимос мақсад ки барои ҳам шира, ҳам тортанак, ҳам кирм кор мекунад. ҳамаш дар дурунаш. Ҳамаша метавонад бартараф карда. Агар палаку, помидору бодринг бошад, ин чизо корфаринда нағзар мешад. Аз мақсад ки шароит нигоҳ кунем, агар вертимеки оригинал зада натавонам, мақсад вай қиматтар аст аз ин. ин чиза мо мақсад ки ана метавонем ки тавсия кунем барои 250-300 литр об, барои помидор, дигар чизо, харбуза ба бодринг ва ҳандалак ба 400 литр об ба 1 литр куш мекунем. 1 литр. мақсад ки ин чиз барои палезию мақсад кишоварзӣ помидор бодринг ҳамин чизо. Агар мақсад барои пахта ҳамин камбудӣ яъне шавад бо ин намудаш аст. инам атсефи аз ҳамин ширкати мебиёд, аз ҳамин аст мешан. мақсад ки акун сифати нағз кора буд мекунад. як дақиқа ҳамин нархоша гап зада равем ки мисол ино мақсад ки ҳардуш то ҳамин рӯз 120 сомон фурӯш ба буд. 1 литраш, яъне ки 150-140 акун ин чиз мақсад то имрӯз буд, чизе ки буд то имрӯз буд. Аз имрӯз дида ҳамин чизоя мо нархаша 110 сомон сар. 110 сомон. Агар аз номи канал омад худо хоҳад аз номи ваям бо скидка ҳам мешад. Бо мақсад ки одамое ҳастанд 20 гектар то 100 гектар одамое бибин харид мекунанд мақсад аз мо. ҳамун вақтое ки ҳамин одамое бо ваё мебинанд, бо ваё иншоалло ки бо дигарбониҳо ҳаст. ноумед намешаванд. марҳамат, бемалол ташриф омада мегиред. инҷа мо мақсад акун сабаби аз ин масъалаи ҳозир мақсад мо ба шабакаҳои иҷтимоӣ мақсад ҳамин видео карда паҳн карданамон сабаб дорад. ба хотире ки чанд намуди ширкатҳое ҳаст ки мақсад маҳсулотҳои сифатҳои паста ва ҳамин сифат ки мақсад баланд баробар дониста мефурӯшанд дар бозорҳо. хулас мардум ки фреб нахӯрад. бале ба ҳамин имина ҳамин сабаби ҳамин мо ҳозир ҳамин кора пешбар тезем мақсад фаҳмондасем. инҷа мақсад маҳсулотҳое ҳастанд ки витаминҳое ки италия ка шартнома дорад. аз ҳамин ҷа гирифта мақсад то ҳисоби аз ҳамин ҷа гирифта то мана ин ҳисоби инҷа омаданаш ино производство закази Nexigol омадан мақсад ворид мекунад бар Тоҷикистон ширкати Nexigol яъне Мероҷ ҳамин магазини Мероҷ производители ҳамин кора пешбард мекунаду имина ҳамин чиза саздат карда буровардаги одамо Италия ба сифатҳои корошон мақсад бениҳоят нағза аз кадом сабабе ки набошад ин чизам мақсад бисёри одамо кор фармидагианд ин чизро медонанд одамо мақсад ино ҳама медонанд ки ин чия ино мақсад ки ино ай 90 сомон сар мешаванд то 150-130 сомон ин чизо мақсад нархошон худаш муайян ҳаст ба хотире ки одамо коркард кардагон. салом алайкум. баъд ин намуди витамин ҳаст бо барои роли гӯем мачавина камтар расход кунану яъне карбамидро камтар истеъмол кунану ин чиза истифода барам. як литри ҳамина мақсад ки барои як бор мезанем барои мақсад 1 гектар пахтава
25% мақсад роли мачавин доданро мегирад ҳамин чиз. Экономдан Дар як сезон мақсад ду бор ҳамина агар барои пахта тием ҷои 50% чие мегирад? Дорура мегирад. Мачавина мегирад, бале. Карбамид яъне. ин намудаш ҳаст. Нархи ин чанд сомон ака? Нархи ино арзон ҳастанд ака. Мақсад ки ба нархи 130 то 150 120 фурӯхта мешуданд. ҳозир ҳамин чизо 100 сомон. 100 сомон. Инаш ҳам ҳамхел. ҳамин аракулам ҳамин функсия ҳамина бозӣ мекунад. ин акунози чи навтар сифати нақстар. нав буромадагия сифаташ бо дигаргунтар нақстар. баъд агровитамин ҳам ҳаст. 180 сомон литраш ака, 1 литраш. ина бисёр одам фарқияч ба намерад 900 мл навистагия, ҳамон 200 сом мефурӯшанд. ин чиз 1 литри пурраҳай бо 180 сомон нархаш. ана фарқияти витамино мақсад японски витамино ҳастанд. ин чизо як донаш 150 сомон буд. ҳисоби ки ина 1-200 граммаш 400-500 литр об мешавад. ҳисоби ҳамун қимат буд. ино ҳозир мо инуям мақсад ҳалли масъалаша ёфтем. ин як донаш 110 сомон. 110 сомон 100 сомиам мақсад ки метием бо барои клиентам ним литраш. ина мақсад дар лубои минтақаи шаҳри нояк атоник плюс ним литра. дар лубои шаҳри нояк ҳисоб багирем 300 сом боло мефурӯшанд. 250 сомон. бо нархи дастрас. нархи дастрас. дӯстони азиз, ин мағоза дига мағозаҳо нархош хеле фарқ мекунад, лекин ҳамон сифат марҳамат беморо ташриф оварда мекунед. худо баъд масъалаи бо витамин кати кор мефармидаги дорое ки мақсад ҳамин витамина вақте ки истеҳсол карда задан мақсад пошида шудан мақсад барои хоҷагиёшон. ин чиз 1 литраш 50 сомон 45 сомон месад. ин як чизе ки мақсад ҳаст ки ин мақсад на витамин на ваяш просто ина вақте ки кати ҳамин витамин якҷоя карда задем агар ҳамин чизе кати ҳамин эффекти ин 10 рӯз не то 25 рӯз амал мекунад. ин меқапад месадам амали ҳамла коркард кардан мегирад ҳамин чиз. ин ҳамиқа чиз ин павин мақсад ки тамоми намуди витамина задан ина метавонанд ки катиш куш кунану мақсад ҳамин амали ҳамин кори ҳамина бисёртар кунад нисбати ин витаминаи хай гуфта гузаштем ака онҷа се намуд витамино ҳаст. ино мақсад мигма алға 600 мегонина инам ай фирмаи мигма ҳай. ин азотасодержимист. ин роли мачавин тамоми намуди азотҳо ҳаст инҷа ба азотасодержимистиш. инам мақсад органически вещество гуфтаги углерод азот ҳамаи намуди амино бод дастгир аст. оксид калий дорад мақсад ҳамин чиза мо метавонем ки 1 литраин барои 1 гектар замини беда юнучқа истеҳсол кунем бизанем мақсад аралаш кунем пошем ҳамина аз 10 рӯзагиш ҳамун вақте ки гӯем аз 10 сантиметр баланд аст беда ҳамин чиза мезанем ака дар давоми ҳамин дарави ки пешина буд ин дарав то 30 та пресса зиёд карданаш мекунем. эффекташ нағз мешавад. эффекташ нағз мо ира истеҳсол карда зада мақсад худомон испитанияша гузарондагӣ мо замини худам ба мақсад ҳамиса мо коркард кардам. ҳамин доруро занад аз 190 та зиёд намегирифтем мақсад 1 гектар ҷои бедамон 190 та 185 та то 200 та мегирифтем. аз вай сол то ин сол мо ҳамиса кор мефармем то 240 таям 260 таям беда гирифта истодем. Машалло. аз ҳамун замин аз ҳамун шуноди ягон шунонишаш али шудаги не. просто ҳамина мо мақсад дода истодем он ба тамом. нархи ин чанд сомон? нархи ин ҳар душ агар ихе ба ҳисоб гирем инаш 50 сом мешад ба нархи ҳозир скидкаи карда истодагиам инаш 75 сом. 75 сом. ино мақсад ки 80 сум 70 сум инаш буд инаш 100 сум то 90 сум буд ҳар ду ҳамино мақсад ҳозир бо скидкаи ки мақсад барои ёрдами деҳқонон гуфта мақсад ваъда кардем инаш 50 сум инаш 75 сум. 75 сум нархое ки ҳамин чизо то ҳамин минтақаи расида мебиён ҳамун нархати мо ҳозир дода истодем. ака дишод бо як савол мисол яхилуш мумкин намефаҳмад ҳамин дорура барои чанд рав дар кор мешавад мисол як бор ҳамин дорура задем то чанд рава десид мекунад дору? не мо ина мақсад ҳозир бароям фаҳмондем ки агар 150 сомона ба пули ҳамун пресс ҳисоб багирем 6 дона пресс пул мешад. ин ҳар душ 120 сомон мешад ҳозир ба нархи ҳозира. ҳамин чиза мо метавонем ки ҳар даравда як бор занем. 100 сомон аппаратчи гирад 120 сомон дору гирад пули ҳамин 10 та пресс. 10 та пресс чавад не ки аниқтар ҳамин ба дили пур метавонед гуфта ки аз 20 та зиёд пресса зиёд меҳнад даравша. аз мо ҳозир данем мамин дуже ки айвай сол то имсола кор фаҳмидем 60 та зиёд ози ҳисоб гирифтесем. аз ҳар дараве ки вай сол буд ҳозир имсол мо 60 дона пресс зиёд мегирем. мо прессҳои барои фурӯш намезанем калон мезанем.
мақсад ки сифати ҳалол кардӣ барои арзонтар галдани худумон ва барои он қамем ки ҳамин 260 дона пресс ози 1 гектар замини мо дода истодаст ҳисоби ҳамиса кор фармидан як ду дарави аввал кор нафармидем я 190 200 ҳамин хел омад буд ҳар даравда кор мефармид значит ҳар дарава кор фармонда дар бале баъд барои бедаи тухмӣ мондагӣ мардум мақсад гап мезанем озӣ мақсад тухмӣ мемонанд барои тухмӣ бо мақсад дорои бақувват як рух зада намешад ҳисобе ки мақсад ки вақти гул карда бошад завал дорад барои ҳамон пеш ай гула пурра бастанаш мақсад метавонанд ки ҳамон вертимосе ки тавсия кардем барои палакҳо ва кабудҳо буданд супер вертимос айвай пошида бароянд то гул кардан ҳамон чиз то танакро қати шира кирми сабз дорад ва ҳамаша бартараф мекунад вақти гул куниш бемалол хубтар мешавад ҳосилнокушам дигар мешавад ҳамин витамина ҳамон тарди гуфтагимон барем метавонанд ки ду бор барои вақти тухмӣ мемонанд ду бор коркард карда метавонанд ду бор коркард кардан ҳосиле ки мақсад гектараш то 400-500 кило тухмӣ беда метиҳад вақте ки истеҳсоли ҳамин Туркия кор мефармад витамини Туркия ино мақсад ки производствои Туркия ино ҳамин чиза кор ки фармид мана мақсад производитель Турция ҳамин чиз мақсад ки ду бор ҳамина кор фармид аз гектар то 600-700 килоро тухм мегирам одам ҳамин чиза одамо кардан мақсад акун ба хотире ки бисёри деҳқоно ҳоли ҳамин чизоро намегӯянд ҳамин чиза мақсад мо фаҳмода истодем оддӣ тара ҳозир акун сезони карам шудагиам сар шудааст капуст гулкарам сар шудагӣ гулкарамол наомадиянд ҳам карабкарабтаги анам равон ина мақсад яке аз сортҳои капустои ози мақсад пешрафт то ҳосилош мақсад ҳаст аст ҳамин ҳамин телефона нишон кунед мақсад ки ин капусти фреско F1 2500 донагам мақсад ки ин гибриде ки мақсад фирмаи Nexigol мебирад ин мақсад ширкати Бадилпур дина семинари калон буда ин масъалаи гап задем мақсад ки бисёри одамо ана ҳамин чизоя фаршивиёшам мегиранд фаршивиёша упаковкаша бисёр фарқ карда намешад ҳамин мақсад ширкати Nexigol ва ҳамин чиза фаршивиш намешад Бадилпур холи сайло мебинанд мақсад ин капустаи фреско F1 мақсад ки ҳосилнокияш ҳам дина дар семинар мо сурат гирифтем телефон оматаямҷа ана ин сари заминаш мақсад аз ин кадом минтақа бошад ин дар ҳисор дар даромадан ҳисор шаҳри душанбе ба ин аз қазоқистон аз швейтсария одам омада буд мақсад масъалаи додугирифкатӣ ин сортҳои капустое ки мақсад дар худамон мақсад испитания шуданд аз ҳама капусти навстарин ин омад ба хотири чӣ ба хотири ҳам калон шуданаш ҳам намекафад капуст вақте ки мепазад дар худамон мақсад ҳаво салқин биёд гам шавад кафида истодааст ин чиз намешавад нағз аст баъд свеклаи павло гуфтем мақсад ки дар семинари динагӣ муомилаи демо ягон лаблабӯи хел шудан наметавонад мана нигоҳ кунед ягон зарраи пук шудан намешавад мақсад ки ин аз норма зиёд ҳам истад калон шудан мегирад види дурунаша гум намекунад дар тарафи шаҳр ҳамин чиз бениҳоят нисбати дигар сортҳои ҳамин чиз лаблабу свеклаяне хубтару мақсад болаззаттар ҳамин хелам бурида мехӯред ширин нағз калонишам бинед ин калониш то 2 килоя шудагӣ 2 килоаша мебуранд ҳамин мақсад як донаш то 2 килоя шудагӣ аку ин основной мана семинар ба мақсад павло F1 мақсад инҷа ба чанд намуди Туркия Голландия ва ҳамҷо одамо омада буданд санчик завондан испитание ки мақсад дар худамон чихе шуда истодааст ҳамин чиз баҳои 5 гирифтагӣ мақсад аз ҳисоби лаблабо мана ин капусти фреско ин фаравош бози ҳамин нишон додагӣ не ин фаравош ин фрескош ин фараво нисбати ин камтар дертар мешад ин ҳозир мо ба вақти ҳамин вақти фреско ҳозир ина мешапанд мақсад кӯча тайёр мекунанд баъди мақсад тарбуз ина мегзаронанд мақсад ки ин барои вай ин семинарҳо хай бисёр чизо доштанд мақсад бисёр нофаҳмиҳо буд фаҳмидем мана масъалаи савзиёш мақсад савзиҳои ҳозир баҳорӣ ба савзии одамо борик мешад ин савзиҳое ки сортҳои овардагианд ин бачаи қазоқистон ин испитательни мақсад ҳамин полни осиёи миёна тухмиёша испитат мекунад ай дасти ҳамин одам гузашт мебад ба фурӯши ҷаҳонӣ мебурад ҳамин бача ҳозир ҳамуна мақсад бухгалтери ҳам директор гӯем ҷонишини директори ҳамун ширкатҳо ин мақсад ки агроном моонуна махсудунако мақсад ин кас дар ҳамин масъала дар ҳамин ноҳияи худамон ҳам дар вилоятҳо вилоят сӯхта ҳамая тавсияша ин мардак мекард нағз фаҳмишаш бениҳоят инсони мефаҳмидагӣ ҳастанд мақсад бо далнеши барои ҳамкорӣ кардан мақсад бо метавонанд катии одамо ҳамсӯҳбат шаванд барои нафаҳмидани ягон мақсад ягон чизе ки бо мо нафаҳмем агар
بعد دیگر دارو مقصد اکنون برای خواجگی کشاورزی این دارو در همه جا یافت میشوند. مقصد این دارو در همه جا هستند. من این مقصد که این چیزایی هستند که مقصد اسورتیمنت کدام منطقه مغازینا داره همین چیزا یافت میشن. مقصد فیوره پاپولار این دارو با فاست ترک این چیزا بودن 120 110 100 شدن همین خیلی که از ما همین چیزا میتیم 80 سومونه. اینش 90 سوم. همین چیزا مقصد نرخایی که 20% که ما که وعده کردیم از همین گرفته مقصد همین چیزا رو ما карат мана барои кирми шоли кор мефармам, барои кирми мака кор мефармам, барои дуруни шоли ба березам палоша нарезад, барои вай 80 сомон я литр. 120 110 будан 80 сомон. Мана ин супер каратиам ҳам хеле 80 сомон кардам. Бо айвай ба арзонтар мешад. Ин барои алаф. Ин барои алаф. Ина ҳоли нархномаша нагирифтам ин солаша, ва ин сол ҳамин чизи 110 сомон 100 сомон мефурӯхтем. Боз ин нав ҳамин дина омад баъди семинар. Боз нархномаша гирифтам мумкин ки ҳамин 100 сомон ба тури биёд 1 кило. 1 килоша? 1 килограмм. 100 граммаш 15 сомон месад. Инашам 12 сомон мекунем ака. Ба хотири ҳамин афзоиши дехон. Ин хай мосфиланои 100 грамма баъд ин дору ҳаст аст мо ба мақсад инам ҳама ҷо ба ёфт мешад мумкин. Неки шира ба бениҳоят нағз корам ҳамисам. Ино чи? Ино ҳамаи намуди витаминие ки мақсад 20 мегӯям. Витамини 20 ай фирмаи Мигма. Ино ҳамаш турки ино. Туркия? ҳамаш витамини Турсия. Мақсад ино барои ҳандалаку харбуза, барои калон карданаш ҳам ҳаст, барои палакша баргаша ғавз кардан ҳаст. Мақсад барои дава тез карданаш ҳаст. Ин чиз барои бо барга савз кардан аз фирмаи Gold, Winner Gold. Ино мақсад дигар ширкатан, ин 4 намуд як ширкати Туркияи нағз. Баъд инҷа ба мақсад ки нисбати дигар ҷо нархаша арзон мекунад. Аз 28 сомон то 35 сомон. Килош? 1 килош. 1 килош. 150 литр ба. Баъд яъне бо акун имсол акун вақташ гузашт. Сабзи грифатон одамо ҳам чиза аз дигар ҷо то 300 сомон харид мекунанд. Мақсад ҳамин сифата ҳамин чиза. Аз фирмаи грифатон Франсия. Мақсад ҳамин чиза мо аз аввали сезон буд ки килоша 200 сомон мефурӯхтем. 220 сомон 200 сомон мефурӯхтем. ҳоли ҳам мақсад ҳамон нарх аст. аз дигар ҷо мақсад ки то 100 сомон нархи ҳамин мо ба фарқ мекард. бисёр одам ки намедонист 300 сомон ҳам харид. ӯ рӯз ҳамин мардуми қумсангир иминой омадан ҳамин чиза мақсад як донаша мо 330 сомон мехарем. Ина омад аз мо ина гуфт чанд сомон? гуфтам 250 сомон. ҳайрон. мақсади хеле ҷоам ҳаст. ҳамон эффект сифат ҳамон сифат ҳамон одамое ки ҳамин чиза бо мефурӯшанд аз ширкати мо мегиранд. ай ҳамин ширкати Мероҷ ҳамин чиза бурда ва ё ҳамин булош ба монда мефурӯшанд. фаҳмо. Ина дар лобои мақсад соҳаи кор ба ҳақиқаташ ҳамин ака. мақсад ки ҳамин ширкати Nexi Gold ҳамин чиза берғази ҳамониш ка оварда наметавонад. ин ҳамон одамо кати шартнома кати мебиранд аз Япония. беҳад витамини нағзе. барои тарбуз иминой ина талаботаш бисёр. фаҳмо. ана бо чӣ камбудие ки мақсад барои касалон мешад гуфтам чхеле ки фаҳмондам редамилои швейтсарский аст барои пиёз. Полиэтилене К аст аст ина барои мақсад бартараф кардани трипсисти пиёз. Нурелдиҳои бо мақсад ялетро ҳастанд. фирмаи Сунгента гуфтагин хайно акун фирмаи Сунгента неу ҳамин изделия бо ин када овардаган сифаташ хай нағзай кор мекунад. баъд мақсад Vertimos Plus аст инҷа ба барои тортанак. инам чи Қазоқистонай. Қазоқистон. мақсад ин намуд бордору аст аз баъзакаси Узбекистон омадаги кадом давлат кардаги аст маълум нест не ки Узбекистон мебиёяд. инам мақсад сифаташ нағзай кор мекунад нормали ҳама ҷо ба одамои задаги ягонташ нидовол не нағз. баъд ай фирмаи Nexi Gold B58 мебиёяд. вай намуд B58 ки маълум аст ва аз фирмаи Nexi Gold мебиёяд. яъне ай магазини Мероҷ. сифаташ ино фарқ мекунад. инам B58 аст не ки бисёр одам ина фарқиятш ба намерад. ин чиз айбай фарқ дорад. нархи навош ба ҳам сифати кораш ба ҳам. мақсад ки ин чиза ана баъди кор фаҳмидан мефаҳмад. дӯстони азиз дар ин ҷо маълумот додан бисёр маълумот дар кор мешавад. вақти мо камтар аст. дӯстони азиз рақамҳо дар зеҳни навор мемонем. барои шумо чӣ маълумот дар кор бошад барои кадом касали ширами хулас шурбами чизе просто маҳсулоти холиам дар кор шавад занг зада метавонам. марҳамат бемоло занг зада муроҷиат мекунед. барои тавсияи мақсад аппараткунӣ ай дигар ҷо дорам гирифта бошанд метавонем ки ҳамон чиза мо фаҳмонем. масалан ин дорро гирифтем ин хел шуд ҳамаша чизе бошад шумо тавсия дода мегӯед. кай об додан кай мақсад дору додан чанд кило дору додан ҳамаша мефаҳмонем иншоалло. хулас тавсия ройгон аст.
баъд хоҷагии деҳқонаи мақсад дари ҳавлин ба кормекардагӣ ва витамини майдо ҳам ҳаст. Аҳа. Мақсади хеле фунгитсидо ҳам ҳаст барои касалошон. Касалошон бо. Ино мақсад акун одамое ки 10-15 литр об ба коршон буд мешад ам ба ҳастан ино. Хулас нази ҳавли гӯшт ба кам кам истифода мебарам. Ай гуфтам ку ай ҳамин тухма замин бо партофтан сар мекунем. Аҳа. То ҳосила фурухта тамом кардана ҷоша бо отработка карда мондан бад Ҳама чиз ҳаст. Ҳама чиз ҳаст. Хулас дӯстон азиз, манзилимон ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, Калхозобод, назди лаби дарё, яъне ки вокзал мешавад, мағозаи Мероҷ, барои акаи Дилшод мешавад. Фурӯшанда акаи Дилшод аст. Фурӯшанда марҳамат. Бемоло занг задам муроҷиат мекунед. Агар аз номи канали Калхозобод гап задем, худохоҳ барои шумо боз ягон сум тавхид дода мешавад назди Кургавой. Бемоло занг задам муроҷиат мекунед. WhatsApp ҳам ҳаст акаи Дилшод? WhatsApp ҳаст, бемоло занг WhatsApp ба задам. ҳамин номере ки мемонем ҳаст. фаҳмо. Хулас видеомон маъқул шида бошад дӯстон азиз, як лайкора фаромӯш накунед. Барои шумо аграри пешравии ҳамин одамо мақсад пешравии мост. Ина акаи Дилшода бисёр кас мешиносад, мақсад касоне ки харидор кардагӣ бошад. Эффектиш чиқашидаги фикротан дар комментар нависед. Ҳамин видеоро максимали паҳм кунед дӯстон азиз. Бисёр мардум ба фоидаинок шавад. Касоне ки чи то имсол кадоме ба ки мақсад тавсиёмон нотуғри ғалти чи ғалти то имсола то ҳамин вақта мақсад ҳамин сари соли сим мо кати ширкати Nexigol чарнома карда ҳамкорӣ карда истодем. ба хотири чӣ ки мақсад бисёри маҳсулотое ки ҳар тараф омадан сифаташон ҳар хел баромад. Имсол зур соли оянда безе. Аз ҳамин тараф мумкин ягон деҳқоно аз мо хафа ҳам бошанд. аз масъалаи нархҳое ки мо мақсад ҳар деҳқон мехарем мода мумкин ягон чиз қиматтар омада бошад. аз ҳамин сабабҳо мо аввал аз шумо мақсад хоҳиш дорем ки чизе ки дар гузашта буд ва ё ҳаст. ҳози ки чизе ки ҳамин ҳози дани момент мебиёад инҷа исм мерад. аз ин пеш ҳам акун ягон каса мо ба фан чиз надодем. не ки ҳамин корее ки мақсад сифати дурунаш алӯжана мо ҳам надониста фурӯхтагӣ чизомон аст. ай ҳамин ҳисоб бай пешинаш акун таваккалш ба ҳози дига ҳамин чӣ соҳае ба чизе дар кор мешавад ба дили пур омада метавонад. тавсияҳои гуфтиам ки 24 ба 7 аз тарафи мо. бе агар харид кунӣ шумо ҳам бошад. харид накунедам просто тавсия метиҳам. сол ба сол чизои нав мебарорад то ина омӯхтан, ҳамаашо ёд гирифтан хеле вақт мерад кун оянда худофат мо мақсад ки ҳамин қасол кор кардем мо ҳамин хулоса омада баровардем барои чӣ мо аз дигар ширкатҳо баромада ба ширкати Nexigol ва яъне Мероҷ ҳамкорӣ карда истодем. барое ки ҳамаи доруд ба документатсия мебиёяд. якум дараҷа. дуюм дараҷа ин ки ҳамин тамоми дорое ки ҳамин бародарон меберанд ҳамин бозор ва ворид мекунанд сифаташон ба ҳамин гуфтаҳошон вобастагӣ туғригӣ дорад. нотуғрӣ намешад. дигар ҷо мақсад мегӯяд ки ҳамин чиз як литраша дар як гектар корфам тамоман гарантикати не ки мезанед гарантикати корбуд намешад. ай мо иншоалло ки ҳамин тарафи Мероҷ хеле хатогиё надорад. ҳамаш сифаташон аҷоиб. дӯстон азиз, видеомон барои шумо манфаат дошта бошад, якта лайкора фаромӯш накунед, ҳамин видеоро максимали паҳм кунед. фикрҳои шумо чӣ қадар фикротон дар комментарҳо нависед. дар хизмати шумо акаи Дилшод аст. саломат бошед дӯстон азиз.